соли 2019 барои варзишгарони Федератсияи ушӯи ҷумҳурии Тоҷикистон соли бобарор буд, зеро аввалин бор дар таърихи федератсия унвони қаҳрамонии ҷаҳон ба даст оварда шуд. варзишгарони тоҷик дар риштаи ушу аз мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта ҷаҳонӣ, осиёӣ ва байналмилалӣ ба гирифтани 47 медали тилло, 17 нишони нуқра ва 27 ҷоизаи биринҷӣ мушарраф шуданд. тамошобинони азиз, ба барномаамон дастпарварони Федератсияи ушӯи ҷумҳурии Тоҷикистонро даъват намудаем ва тасмим гирифтем то дар бобати иштироки онҳо дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта дар соли 2019 суҳбат намоем. нахуст суҳбатро бо муовини раиси Федератсияи ушӯи ҷумҳурии Тоҷикистон Мавлон Сафаров шурӯъ мекунем. хуб бигӯед ки дар соли 2019 дастпарварони Федератсияи ушу дар кадом мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта ширкат варзиданд? дар соли 2019 ки моҳи марти якунин бор дар 28 солаи истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ки бори аввал дар ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаи Осиёи марказӣ дар вилояти Суғд баргузор гардид, оид ба намуди ушу санда ва ушу тавлу ва хеле варзишгар дастпарварони Федератсияи ушӯи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин мусобиқа натиҷаҳои хубро нишон доданд. Дар соли 2019 ки моҳи март баргузор гардид, бисёртар аз намуди риштаи тавлу ва санда аз 5 давлати дунё иштирок карданд дар он ҷо, ки Узбекистон, аз давлати Узбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон ва Туркманистон дар он ҷо ҳузур доштанд ва дастпарварони Федератсияи ушӯи ҷумҳурии Тоҷикистон аз намуди риштаи тавлу ва санда баромад карданд. хеле маҳорати хуби варзиширо нишон доданд дар он ҷо. тавре ки шумо қайд намудед, ин мусобиқот бори аввал дар ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуд ва мегуфтед ки ин мусобиқот дар кадом сатҳ баргузор шуд? дастпарварони Федератсияи ушу чӣ гуна баромад карданд? дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ бисёр иштирок карда буданд ва аз ин намуди риштаҳои яъне ки ушу тавлу ва ушу санда бохабар буданд ва тамоми нозикҳои ин намуди варзишро аз худ карда буданд. дар ин мусобиқаи Осиёи марказӣ ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид, мушкилӣ наомад барои варзишгарони Федератсияи ушу. дар сатҳи баланд худро нишон доданд. аксарияти медалҳоро яъне ки дастпарварони Федератсияи ушу ҷумҳурии Тоҷикистон ба даст оварданд ки дар риштаи дар намуди тавлу яъне ки бисёртар яъне ки медонед дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дар чемпионатҳои ҷаҳон ки варзишгарони мо иштирок карданд ва маҳорати хуби варзиширо аз худ намуданд. дар ин мусобиқаҳо яъне ки дар сатҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ғолибиятро ба даст овард. ин мусобиқот бори аввал дар ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуд. хуб Федератсияи ушу боз тасмим гирифтааст ки чунин мусобиқотро соли 2020 баргузор намояд. чунон ки қайд намудем, дар соли 2019 мо мусобиқаи Осиёи марказӣ баргузор гардонем, яъне ки аз тамоми давлатҳо намояндаҳои дастаҳо омаданд ва дар ин ҷумҳурии Тоҷикистон яъне ки дида намуданд ки аз ин мусобиқа дар сатҳи олӣ гузашт. мо тасмим гирифтем ки дар соли 2020 дар моҳи апрел дар нақша чорабино ҳаст ки мо мусобиқаи Осиёи марказиро баргузор кардем дар соли 2020. баъд аз анҷоми ин мусобиқот боз варзишгарони Федератсияи ушу дар кадом мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта, яъне берун аз марзи ватан ширкат варзиданд? мусобиқаи кушоди оид ба намуди ушу ки дар давлати Русия баргузор гардид дар шаҳри Санкт-Петербург, дастпарварони Федератсияи ушу дар он ҷо иштирок намуданд дар мусобиқаи ушу тавлу. дар он ҷо 2 медали тиллоро ба даст оварданд ва 1 медали нуқра ва 2 медали биринҷиро ба даст оварданд дар соли 2019. тавре ки шумо қайд намудед, варзишгарони Федератсия аз намуди ушу тавлу дар ин мусобиқот баромад карданд. албатта ин бори аввал буд. оё боз дар назар ҳаст ки варзишгарони Федератсия дар чунин мусобиқаҳо аз рӯи намуди ушу санда баромад намоянд? албатта яъне чуноне ки дастпарварони Федератсияи ушу яъне ки дар шаҳри Санкт-Петербург дар намуди ушу тавлу яъне ки метавонед ки гимнастикаи хитоӣ мебошад. дар ҳамин ҷо яъне ки ҳаракатҳои варзиширо ки бо чӯб, бо шамшер, бо таҷҳизотҳои варзишӣ яъне ки намоишӣ карда мешавад. аз ҳамин сабаб варзишгарони мо яъне ки хурдсол буданд, аз синни 7-8 сола буданд. ҳамин сабаб дар он ҷо камакак маҳорати хуби варзиширо нишон доданд. ҳамин сабаб ҷои сеюм, ҷои дуюмро гирифтанд. дастпарварони Федератсияи ушӯи ҷумҳурии дар мусобиқаҳои чемпионатҳои ҷаҳон ки яъне ки 8-ум чемпионати ҷаҳон буд ки
дастпарварони Федератсияи ушӯи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри давлати мардумии Чин ки дар шаҳри Шанхай баргузор гардид. Дастпарварони Федератсияи ушу 9 медали биринҷиро ба даст овардан ва 1 медали нуқра ва 1 медали тиллоро ба даст овардан. 1.5 медали тиллоро ки дар Федератсияи ушӯи ҷумҳурии дар 28 соли истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ки Мирзо Хуршедзода Мирзо Далерхон ки медали тиллоро ба даст овард, ин барои дастпарварони Федератсияи ушӯи ҷумҳурии Тоҷикистон ин як фахр аст ки мо дар чемпионати ҷаҳон медали тиллоро ба даст овардем. албатта боз дар соли 2019 то ҷое ки мо маълумот дорем, худи шумо низ бо дастпарварони Федератсияи ушу ба мусобиқоти Осиё, яъне дар ҷумҳурии мардумии Чин баргузор гашт, сафарбар шудед ва мегуфтед ки ин мусобиқотро варзишгарон чӣ гуна пушти сар намуданд? Дар он ҷо тамоми давлатҳо бо яъне ки дастаҳои мунтахаби худро дар он ҷо сафарбар менамоянд. Аз ҷиҳати тамоми нозукиҳои намуди варзиш ки ушу санда муҳорибаи тан ба тани хитоӣ мебошад ки чуноне ки медонед бо дасту поча бо усулҳои гӯшти инҷо истифода бурда мешавад. Аз ҳамин сабаб варзишгарони мо хеле яъне ки ду ҳариф се рақибони худашро мағлуб намуданд ва аз ҳисобе ки зар бардоштан ки аз ҳамин ҳисоб қувваашонро истифода бурда натонистанд, аз ҳамин сабаб ҷои сеюмро ишғол намуданд ва барои дастпарварони Федератсияи ушу хеле ин фахр аст ки дар мусобиқаи оид ба намуди ушу дар мусобиқаи Осиё сазовори медали биринҷӣ гаштанд. Ин барои дар соли 2019 хеле натиҷаҳои назаррас аст. 7-8 декабр ки дар давлати Русия дар шаҳри Санкт-Петербург мусобиқаи Аврупо ки баргузор гардид, яъне дастпарварони Федератсияи ушӯи ҷумҳурии Тоҷикистон дар он ҷо иштирок варзиданд ва дар синни соли бузургсолон 16 медали тиллоро ба даст оварданд ва 10 медали нуқра ва 13 медали биринҷиро ба даст оварданд. Варзишгарони Федератсияи ушу дар соли 2019 дар як қатор мусобиқаҳои осиёвиву аврупоиву ҷаҳонӣ низ ширкат варзиданд ва натиҷаҳои назаррас ҳам нишон доданд. оё дар соли 2020 иштироки онҳо дар чунин мусобиқаҳо ба нақша гирифта шудааст? чуноне ки медонед ки намуди ушу дар бозиҳои тобистонаи Осиё ворид шудааст ва дар мусобиқаҳои олимпӣ дар оянда дар назар аст ки ворид шавад. кӯшиш мекунем ки дар соли 2020 яъне ки дар мусобиқаҳои Осиё, дар чемпионатҳои ҷаҳон, дар мусобиқаҳои Аврупо ва кӯшиш мекунем ки натиҷаҳои хубтару беҳтарро ба даст оварем. тамошобинони азиз, суҳбате доштем бо муовини раиси Федератсияи ушӯи ҷумҳурии Тоҷикистон Мавлон Сафаров. тамошобинони азиз, суҳбатамонро бо сармураббии дастаи мунтахаби ушӯи Тоҷикистон Мирзодалер Хуршедзода идома медиҳем. аввалин маротиба дар таърихи Федератсияи ушӯи ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне шумо дар чемпионати ҷаҳон дар ҷумҳурии мардумии Чин баромад кардед ва натиҷаи баландро нишон додед. хуб, иштироки шумо дар ин мусобиқо чӣ гуна буд? чӣ хеле ки медонем, ҳар як варзишгар пеш аз баромад кардан ба ҳар гуна мусобиқо яъне ки як шавқу ҳаваси зиёдро дорад. ман низ ба худ як ба ҷои аввал як ният доштам ки бояд ҷумҳурии Тоҷикистонро дар арзаи ҷаҳонӣ аввалин маротиба медали тиллоро соҳиб гардидам ва ин буд нияти ман дар тӯли 5 соли охир дар ин мусобиқаи ҷаҳон хеле омодагӣ ҷиддӣ дидам ва зиёда аз 18 мусобиқаи байналмиллӣ иштирок кардам ва маҳорати худро рӯз аз рӯз зиёд кардам ва ман бо бовари комил гуфта наметонистам ки дар ҷои аввал қарор мегирам, зеро ки мо 8 нафар варзишгар дар он ҷо иштирок доштем ва чӣ хеле ки ман сармураббӣ ҳастам ба варзишгарони ҷумҳурии Тоҷикистон аз қафои онҳо ба онҳо камтар боварии далелнокиро ба онҳо мегуфтам ки то ки онҳо бори аввал дар мусобиқаи ҷаҳон аксарият иштирок доштанд, яъне ки худро аз даст надиҳанд ва аз ҳамин сабаб омодагии мо хеле ҷиддӣ буд дар ин чемпионати ҷаҳон ва чӣ хеле ки дидем ҳамаи он варзишгароне ки иштирок доштанд ҷойҳои медалҳои биринҷиро соҳиб гардиданд. хулас як варзишгар дар чемпионати ҷаҳон метавонад аз рӯи се намуд иштирок кунад ва рӯзи аввал ин буд ки дар он ҷо иштирок кардем, ҳамаи он варзишгарони мо рӯзи аввал мағлуб шуданд ва камтар рӯҳ афтода шуданд
дар он ҳолат бегоҳӣ ман ҳамаи онҳоро сарҷам намуда боз зиракиро аз даст надода гуфтам ки бояд мо аз он роҳи дур ба инҷо омадем бо омодагии ҷиддӣ тайёрии зиёд мо бояд соҳиби медалҳои нуқра биринҷи тилло гардидем. Албатта мо метавонем ба мо ҳамаи он шароитҳо ҳамаи он нозукиҳое ки мо иштирок карда метавонистем ҷо гирифтан буд. Ман гуфтам шумо аввалин маротиба дар инҷо иштирок кардастон, аммо рақибони шумоҳо аз шумоҳо хуб нестанд. Шумоҳо ман боварӣ дорам ки рӯзи дуввум иштирок карда соҳиби медалҳо мегардитон, худро ба даст гиритон. Ин чӣ хеле ки дида истодаем, рӯзи дуввум 4 нафар духтаракони мо иштирок карда соҳиби медали биринҷӣ гардиданд. Аз он ҷо ҳамаи он варзишгарони мо хушҳол шуданд. Боз низ медалҳои зиёдро ба даст овардем ва ман худ низ хеле дар омодагии ҷиддӣ дар ҳаяҷони зиёд, зеро ки рақибони ман онҳо 2 карат 3 карат чемпионҳои ҷаҳонро онҳо низ ҳузур доштанд ва ман ҳамаи он маҳорати худро ба даст гирифта бо бовари комил бо қувваи пурраи худро ба як ҳиссиёти хуб гирифта иштирок кардам ва ба ман мақоми аввалро доданд ки ман чӣ хеле ки мегӯянд дар як ҳиссиёти хеле аҷоиб қарор доштам ки онро бо сухан гуфта намешавад ва ман хеле хурсанд шудам ки ман тавонистам ки ба мақсади пешгузоштаи худ расидам ва айни ҳол бошад боз низ мақсади худро баландтар карда истодам то ки дар бозиҳои осиёи тобистона дар он ҷо низ иштирок карда соҳиби медал гардем. хеле хуб. Дар бобати рақибони худ каме ҳарф мезадед ки рақибони шумо аз кадом давлатҳо буданд, онҳо чӣ гуна маҳорати варзишӣ нишон доданд дар муқобили шумо, ё ин ки шумо чӣ гуна имконият пайдо намудед ки дар муқобили рақибони пурқуввати худ истодагарӣ намоед? чӣ хеле ки медонем намуди ушу тавлу ин ҷанги танбатан нест. Дар ин ҷо рақиби худи варзишгар ӯ худи варзишгар аст ва он рақибони ман ки аз дигар давлатҳои абарқудрат вуҷуд доштанд, он чемпионҳои ҷаҳон, мо бо онҳо дӯстӣ дорем, зеро ки мо дар ҳар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ бо якдигар алоқамандӣ дорем, суҳбат мекунем ва ман сол аз сол онҳоро тайёрии онҳоро дида, яъне ки аз болои онҳо маҳорати худро баландтар гардонидам. Зеро ки соли 2017 ман аввалин маротиба дар чемпионати ҷаҳон иштирок карда соҳиби 2 медали биринҷӣ гардидам. Аз он ҷо дидам ки рақибони ман ҷои дуввум, ҷои якум дар кадом ҳолати варзишӣ қарор доранд ва ман низ аз соли 2017 сар карда то 2019 омодагии худро боз низ ҷиддитар гардонидам. Ин аст натиҷа ки ҷои аввал гардидам ва ман айни ҳол низ дар ҳолати хуби варзишӣ қарор дорам ва ба ҳар гуна мусобиқаҳои байналмилалии ҷаҳонӣ бо бовари комил бо хурсандӣ парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд мебардорам. худи шумо бештар дар мусобиқаҳо аз рӯи намуди ушу тавлу баромад карда, аксари муваффақиятҳои шумо аз рӯи анамин ушу тавлу мебошад ва дар дигар мусобиқаҳо ҳам низ аз рӯи намуди ушу санда ҳам баромад намудаед. яъне шумо бештар дар ушу тавлу худро озод ҳис менамоед ё ки дар ушу санда? албатта дар ин ҷо гуфта метавонем ки ушу тавлу ин намуди гимнастикӣ аст ва дар он ҷо машқҳои хеле усулҳои қаин мушкил дорем ва нисбат ба ушу тавлу ушу санда осонтар аст. Зеро ки дар намуди ҷанги танбатан варзишгар бисёр тезтар омодагӣ мебинад ба мусобиқаҳои байналмилалӣ. Зеро ки ушу тавлу ин хеле нозукиҳои зиёд дорад ва ӯ пурра дар сатҳи байналмилалӣ омода шудан мушкил аст. Аз сабаби ҳамин мо омодагии худамонро бисёртар ба ушу тавлу мекунем, зеро ки ӯ камтар муҷмалтар аст, мушкилтар аст ва диққати хеле зиёдро талаб дорад. Аммо дар як ҳафта 6 маротиба ва машқ дорем, 3 рӯз ушу тавлу, 3 рӯз ушу санда. Ман дар ҳар дуи ин намудҳо машқи худро пурра мегардонам ва ба шогирдони худ нозукиҳои ин намудҳоро меомӯзонам. Ман пурра гуфта метавонам ки
агар ки мусобиқаи низомномаи мусобиқаи байналмилалӣ оид ба намуди ушу санде пештар ба федератсияи мо ворид гардад, мо дастаи якачин худи ҳамон замон омодагии худро ба ушу санде диққати худро ҷалб карда дар он мусобиқа омодагии ҷиддӣ мебинем. яъне ки дар федератсияи мо бисёр варзишгарон қарор доранд, дастаи якачин оид ба намуди ушу тавлу, дастаи якачин оид ба намуди ушу санде. ҳарду инҳо бо алоҳидагӣ машқу тамрин мекунанд, онҳо айни ҳол дар ҳолати хеле хуби варзишӣ қарор доранд ва омодаанд дар мусобиқаҳои байналмилалии Осиёи Марказӣ иштирок карда соҳиби ҷойҳои намоён гарданд. дар баробари иштироки фаъолона дар мусобиқаҳои байналмилалӣ боз ҳамчунин шумо дар омода кардани варзишгарони лайвқадман низ саҳми арзанда доред. барои шумо мушкил нест дар як вақт ҳам худ иштирок намудан ва ҳам ба варзишгарон машқу тамрин додан? ҳамаи он мураббиёне ки айни ҳол ба шогирдони худ дарс медиҳанд, онҳо яъне ки ба он варзиши ки онҳо машқ медиҳанд дилбастагӣ доранд. ман низ яъне дилбастаи варзиши ушу мебошам, зеро ки мураббӣ наметавонад ҳангоме ки як машқу тамрин тиеду аз ён як тамошо кунад тамом. ҳар як мураббие ки ба фикри ман он ба ягон намуди варзиш яъне ки дарс медиҳад, ӯ албатта нозукиҳо ӯро аввал аз худ карда баъд ба шогирдони худ меомӯзонад. зеро ки агар ки мураббӣ худ надонад усули мушкилро, баъд чӣ хеле вай ба шогирдони худ месупорад. аз сабаби ҳамин низ ман низ ҳамроҳи шогирдони худ бисёртар машқу тамрин мекунам, зеро ки ман бояд донам ки дар кадом ҳолат кадом усули мураккабро иҷро кардан мумкин дар мусобиқаҳои байналмилалӣ. аз сабаби ҳамин ман худ низ дар сатҳи хеле хуби варзишӣ қарор дорам ва ба шогирдони худ ва ба дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон озодона он усулҳоро меомӯзонам. тамошобинони азиз, суҳбате доштем бо сармураббии дастаи мунтахаби ушӯи ҷумҳурии Тоҷикистон Мирзодалер Хуршедзода ки аввалин маротиба дар таърихи Федератсияи ушӯи ҷумҳурии Тоҷикистон чемпиони ҷаҳон гаштааст. дӯстони азиз, дар барномаамон варзишгари духтар Нигина Ҷалолова аз шаҳри Хуҷанд ҳузур доранд ки маҳсуф дар чемпионати ҷаҳон ширкат варзида натиҷаи назаррас нишон додааст. хуб гӯед ки иштироки шумо дар соли 2019 дар чемпионати ҷаҳон чӣ гуна буд? ман дар соли 2019 дар чемпионати ҷаҳон ки дар давлати мардумии Чин дар шаҳри Амейшан баргузор гардид, дар он ҷо соҳиби медали биринҷӣ гардидам. ҳарифони ман аз ман бақувваттар буданд, пештар буданд, лекин ба ҳамаи ин нигоҳ накарда ман дар он ҷо сазовори ҷои сеюм гаштам. хеле хуб. яъне омодагии шумо дар кадом сатҳ буд ки мақоми сеюмро гирифтед? яъне аз анамин ҷои гирифтаи худ қаноатманд ҳастед? аввалин бор дар ин мусобиқа иштирок кардам. ман фикр мекунам ки дар ин мусобиқа иштирок карда ҷои сеюмро гирифтам хубтар мебошад барои ман. рақибони шумо аз кадом давлатҳо буданд? бо кадом варзишгарон шумо рақобат кардед? рақибони ман аз давлати Чин буданд, Америка бо аз дигар давлатҳо. хеле хуб. барои худ аз ҳама рақиби пурқувваттаро аз кадом давлат мешуморед? давлати мардумии Чин. бори аввал шумо дар анамин мусобиқоти бонуфузи ҷаҳонӣ ширкат варзидед, худро чӣ гуна ҳис кардед? ман худро ба ҳаяҷон ғалтидам дар он ҷо ва ба ҳамаи ин нигоҳ накарда худро ба даст гирифтам ва баромад карда ҷои сеюмро ишғол намудам. шумо аз худ боварӣ доштед ки дар анамин мусобиқот пас аз иштирок намудан сазовори медали биринҷӣ мегардед? ман боварӣ надоштам, лекин хушбахтона дар ин мусобиқа бароям ҷои намоёнро ишғол намудам. барои иштирок дар анамин мусобиқот шумо муддати чанд рӯз омодагӣ дидед ва ҳамоишҳои таълимию тамринӣ дар куҷо баргузор шуд? ман пеш аз мусобиқаи ҷаҳон дар мусобиқаҳои Осиё ва Аврупо ширкат варда дар он ҷо сазовори ҷойҳои аввал гардидам ва маро ба мусобиқаи ҷаҳон мураббиам Хуршедзода Мирзодалер омодагии ҷиддӣ доданд, дар он ҷо иштирок намудам. ҳамчунин боз дар баробари ин шумо дар мусобиқаи кушодаи ҷоми Аврупо низ ширкат варзидед. дар ин мусобиқот чӣ гуна ҳунаррамӯй кардед? ман дар ин мусобиқа сазовори 7 медал гардидам.
از آنها 4 تا طلا، 2 تا برنجی و 1 تا نقره. این مدال ها رو از نمود اوشو تاولو به دست آوردید که از نمود اوشو سنده؟ از روی نمود اوشو تاولو این مدال ها رو به دست آوردم. برای من نه آنقدر مشکل بود. سالهای پیش من در این مسابقه هم اشتراک داشته، در آنجا سزاواری جای‌ها اول گردیده بودم. اوشو تاولو گیمناستیکای خطایی است و ورزشگران در اوشو تاولو با شمشیر، با چوب و با دیگر تجهیزات‌های ورزشی مهارت خود رو نشان می‌دهند. شما در این مسابقه با کدام تجهیزات هنرآموزی کردید؟ از روی 7 نمود 2 تاش با تجهیزات شمشیر و نونچاکی بوده. 5 نمودش با دست. در برابر در مسابقه های سطح بین المللی شرکت ورزیدن، همچنین باز شما وظیفه مربیگری رو نیز اجرا میکنید. خوب بگفتید که چقدر شما شاگرد رو مشق و تمرین میدهید؟ من 13 تا شاگرد دارم، همه آنها دختران میباشند. مهارتشان را به مسابقه های جمهوری داخلی تیار نموده ایستادم. برای شما این اجرای وظیفه مربیگری مشکل نیست؟ البته برای من مشکل است، لیکن به همه این نگاه نکرده من مهنتی خود را باز پیشتر نمی‌داشتم. خیلی خوب، و ما نیز باوری داریم که شما در تربیت نمودن ورزشگران لایق‌قدرمند موفق می‌گردید. تماشاگران عزیز، یکی از ورزشگری فعال فدراسیای اوشو این رحمتجان احمدов میباشد. رحمتجان بگویید که در سال 2019 در کدام مسابقه‌های سطح بین‌المللی داشته شرکت ورزیدید؟ سال 2019 در دولت چین در آنجا در مسابقه آسیا که به نام اوشو سانده برگزار گردید، در آنجا اشتراک کردم که جای سوم را به دست آوردم که مدال برنجی بود، که در آنجا حریفای من از روسیه بود و دوم حریفی من از دولت پاکستان بود که من آنها را گفتن نمیتونم که من آنها را به آسانی غالب کرده باشم. خیلی زحمت کشیدم و زحمی هم برداشتم و سوم حریفی من که از دولت هندوستان بود، من در آنجا مغلوب شدم و جای سوم را به دست گرفتم. بعد از آن ما در فدراسیای روسیه سفر نموده و در آنجا مدال اول را به دست آوردم که جای اول بود. من نمود اوشو سانده برآمد کردم. در مسابقات آسیا مقام سوم رو گرفتید و آمادگی شما با این مسابقات چگونه بود و بار اول بود شما در این مسابقات اشتراک کردید؟ بار دوم بود من در این مسابقه اشتراک کردم. بار اول هم در همین مسابقه جای سوم را گرفته بودم و بار دوم هم جای سوم شد. بار دوم است که شما در این مسابقات اشتراک کردید. برای شما امکانیت نبود که حداقل در مسابقاتی که بار دوم شرکت ورزیدید مقام اول رو کسب نمایید؟ این ورزش است، هیچی گفتن نمیتوان. آدم میشود که در یک مسابقه همون حریف را مغلوب میکنند، در یک مسابقه با همون حریف غالب میشود. که در مسابقه چین من جای سوم را به دست آوردم که در آنجا که رقم های اول خطای و رقم های اول دیگر دولت ها اشتراک میکنند که حریف های من در آن بقوتر بود و در آن تجربه های زیاد داشتن. من هم در آنجا این دوم بار مسابقه دوم کاراته من بود که تجربه خیلی کمتر داشتم. من در آنجا قناعتمندم هستم، لیکن با کوشش میکنم که در مسابقه آینده در مسابقه دیگر مسابقه جای اول را به دست آورم. در مسابقات کشاد روسیه شما شرکت ورزید. در آن مسابقات از روی نمود اوشو تاولو برآمد کرده یا اینکه اوشو سانده؟ من از روی نمود اوشو سانده برآمد کردم. برآمد شما چگونه بود؟ چگونه برای شما میسر گشت که در این مسابقات مقام اول رو کسب نمودید؟ در آنجا بسیارتر از دولت فدراسیای روس بودم و بسیار کوشش ها کردم، با آنها محاربه های زیاد کردم، جای اول را به دست آوردم. تماشاگران عزیز، یکی از ورزشگر دختر فعال فدراسیای اوشو این الیانورا فایزова میباشد که در مسابقات آسیای مرکزی در شهر خوجند مقام اول رو کسب نموده است. الیانورا بگویید که در مسابقات آسیای مرکزی شما از روی نمود اوشو تاولو برآمد کردید یا اینکه اوشو سانده؟ من در هر دو نمود اشتراک نمودم و در نمود اوشو سانده من تجربه خیلی بیشتر داشتم، برای همین من سزاوار جای اول گشتم. از سببی که من نو به نمود اوشو تاولو گذاشتم،
таҷрибаи хеле хуб надоштам, лекин ба ин нигоҳ накарда сазовори 3 ҷои аввал шудам. аз намуди ушу санда шумо бо кадом варзишгарон баромад кардед? Чӣ гуна рақибони худро мағлуб кардед? Якум рақиби ман аз давлати Узбекистон буд ки ман онро мағлуб кардам. Дуюм рақиби ман бошад аз давлати Қирғизистон буд ки ман бо нокаути техникӣ онро мағлуб кардам. хеле хуб. аз ҳама ҳарифи пурқуввати шумо аз кадом давлат буд? аз ҳама рақиби пурқудрати ман ин аз давлати Қирғизистон буд ки ман онро низ мағлуб кардам. хеле хуб. шумо бори аввал дар мусобиқоти Осиёи Марказӣ баромад кардед. Тарсу ҳаяҷон шуморо фаро нагирифта буд? албатта ки ҳамаи варзишгарон пеш аз баромадан дар дилашон каме тарсу ҳарос аст ва ман ҳам тарсу ҳарос доштам, вале ба ин нигоҳ накарда ман ҳисси ватандӯстии худро ба даст гирифта онҷо сазовори ҷои аввал гардидам. дар намуди ушу тавлу шумо бо кадом таҷҳизотҳои варзишӣ баромад кардед? ман дар намуди ушу тавлу бо шамшер ва дигар ҳаракатҳои варзиширо иҷро кардам ва сазовори ҷои аввал гардидам. хеле хуб. барои шумо бештар дар ушу санда баромад кардан осон аст ё ин ки дар ушу тавлу? ман дар ҳар ду намуд тайёрии ҷиддӣ дида будам ва дар он сазовори ҷои аввал гаштам. намуди ушу тавлу каме душвортар аст, барои он ки он нозукиҳои зиёдро ба худ ҷалб мекунад ва ман дар намуди ушу санда хеле маҳоратҳои хуб нишон медиҳам. элеонора, дар соли 2019 дар мусобиқоти Осиёи Марказӣ бори аввал шумо баромад кардед, ҳам аз рӯи ушу санда ва ҳам аз рӯи ушу тавлу муваффақ шудед. фикр мекунам ки ин оғози кор аст. боз дар оянда чӣ мақсад доред? дар оянда ман мақсад дорам ки дар чемпионатҳои ҷаҳон ва байналмилалӣ иштирок намоям ва мақоми беҳтаринро касб кунам. дӯстони азиз, яке аз варзишгари духтарони фаъоли Федератсияи ушу ин Нозанин Ҳиматова мебошад ки 8 сол дорад. бо вуҷуди хурдсолӣ тавонистааст ки дар мусобиқоти Осиёи Марказӣ мақоми аввалро касб намояд. Нозанин, дар мусобиқоти Осиёи Марказӣ дар шаҳри Хуҷанд шумо аз рӯи кадом намуди ушу баромад кардед? ман аз намуди ушу тавл баромад кардам, намуди дулян ва чайсам баромад кардам, сазовори ҷои аввал гаштам. хеле хуб. барои шумо дар ин мусобиқоти бонуфуз нишон додани анамин ҳаракатҳои варзишӣ мушкил набуд? ба ман камтар мушкил буд, аммо ман ба хурдсолии худ нигоҳ накарда баромад кардам ва сазовори ҷои аввал гаштам. аз намуди ушу тавлу бо кадом таҷҳизотҳои варзишӣ шумо баромад кардед? ман ягон таҷҳизоти варзишӣ ба кор набурдам, бо ҳарифони худ рақобат кардам ва сазовори ҷои аввал гаштам. хеле хуб. бори аввал шумо дар анамин мусобиқот иштирок кардед, барои шумо мушкил набуд, зеро аз дигар давлатҳо варзишгарони бо таҷриба бо шумо рақобат карданд? ба ман камтар мушкил буд, ҳарифони ман аз дигар давлатҳо буданд ва ман иштирок карда сазовори ҷои аввал гаштам. ҳамчунин шумо дар баробари ин боз дар мусобиқоти ҷумҳуриявӣ низ ширкат варзидед. хуб мегуфтед ки дар соли 2019 шумораи медалҳои шумо ба чанд адад расид? ман дар соли 2019 7 медали аввалро ба даст овардам. ман мехоҳам ки дар соли 2020 шумораи медалҳои худамро зиёд кунам. тамошобинони азиз, суҳбате доштем бо дастпарварони Федератсияи ушӯи ҷумҳурии Тоҷикистон ва мо низ ҳайати эҷодӣ дар соли 2020 ба ҳар яки онҳо барору комёбиҳоро хоҳонем.